درگه الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ز درگه الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر، ای بهترین نشانه تو جان جان مادر. مادر برات بمیره قربان خان بنازه، خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازه. ز درگه الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ز درگه الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر. سلام علیکم دوستانی عزیز، روزی همه شما به خیر شادی باشد. امروز ماده 18 فوریه، روزی زادروز فرزندام، هر دوش در یک روز زادروزشون. در ویدیوی پیشین بسیاری ها گفتن که ممکن شما هر دوش در یک روز کدستین. هر یک فرزند روزی زادروز خچه داره، روزی مولود خچه داره. در روزی زادروزی بچه جانم دخترم تولد شدگیه، نادرست نفهمین دوستانی عزیز. اینه میخواه دوستانی عزیز یک روز خرسندی فرزندای ما. اینجا باشه ما مهماندار شدگیم. مهمانی نوی ما انمی برچه چخله که در ویدیوی پیشینه گپ زده بودم، یک بره خریدیم 5000 ده. همو بره چقدر خراب بود، باید تا 15 ماه بچه دار میشید. یک هفته آخران وبشه اوقات خوردن نتونست. روز 14 بود، 14 فوریه رفته دیدیم میبرداریم گوسپند ایجاش خسته نمیتونه، شکمش چاک کرده، در شکمش 3 تا برچه بوده، یک تاش مرد، 2 تای دیگه‌ش آوردیم خونه پیش پلیته موندیم، یک تای دیگه‌ش هم 10 مینوت ایستاد مرد. انم یک دونه حکش ماند دوستانی عزیز. شکمکش سیر کردم، نگاه میکنم چشمای ایشم نمیبینه، وبشه محکم بود چشماش، یگان ساعتش ماندگی. بعد 5-6 ساعت چشمکاش هوشید. حاضی باشه خشروک بودیلنیکی ما شیدگی ای شوا نمیمونه خواب بریم، دمی بیرون کلیدار دمیمونیم سرونا آوازش میآید. گلوپسی با کپوس کدستم برای بگه. انا گیردای کپوستا کمتر سوراخ میکنیم، قبطای کپوستا دکچه در آب ماندگیم میجوشه، بعد کپوستا میاندازیم درونی آب ده. خب بسیاری ها میدونن راستی ما بسیار پخت پز میکنم، نشان نمیتم. در ویدیوی پیشینه بسیاری ها نویستن که بیسکویت نیمی تورتونه چخه تیار کردین، یک بار نشان تین. دوستانی عزیز من میخوام که مثال ای اول می چیکار کردم نشان تیم، می تورت پزی و دیگراشن، نه که در امی بین 10-15 کامنتاری یک کامنتاری بیزیب هست که مثال کی نمیتونه همی کار شما میکردگی را ایتا اوتا. بعد ما اوقا نشان ندادستم. اینجا باشه کم ترک برنج گرفتم، برنج شوشته آب انداختم، در بالای پلیته میمانم میجوشه. Иҷа ма гӯшта кубик реза кардам, ба блендер лат задам. Як пиёзу 2-3 зубчика чеснока михел реза кардам барои дарунои капуст. Ҳозир то биринҷмон тайёр шидана фарша тайёр карда мемонем. Намак андохтум, перец ва болгари қоқ михел андохтум, аку якҷоя карда мемонам. Биринҷм ки ҷӯшид, бо биринҷ якҷоя мекунам. Иҷа биринҷи ма ҷӯшид, тайёр шид. Оби хунук дар шушта дар фарш якҷоя кардам. Ҳозир як қафои капуст мешем, дӯстони азиз. Иншаалло ки дар видеои оянда дар комментариҳо навистен. Барои торт гуфта нишон метиҳум. Ҳозирашта майда чайдаи тортум камтарай. Насиб боша ҳаракат мекунам, нишон метиҳум ки бисквитома ма чӣ хел вай кардам, тайёр кардам. Ана бинен, капустам қабатош анамихел ҷидо шид. Қабатоша якта якта мегирем. Ҷое ки ба кор сурох карда будем, баргоша ҳамаша мегирем. Ягон савол бошад, дӯстони азиз, нависен дар комментария, ҳатман ҷавоб метиҳум. Ростӣ вақт намешавад ки ба ҳар як саволҳои шумо ҷавоб диҳум. Бисёриҳо пурсидестанд ки апа шумо дар кадом шаҳрен, чанд фарзанд дорен, чанд солаен, дар бораи худтон маълумот диҳен. Подписчикои нав омадагианд, видеои пешинама тамошо кардагӣ нестанд. Дар видеои пешинама ҳамаша фаҳмондагиам ки ман чанд фарзанд дорум, чанд солаем, айни ҳол дар куҷо зиндагӣ дорум. Иншаалло ки бо рӯзи шава бо ма шумода ҳамаша гап мезанам дар влогҳои оянда. Галупсиранам хеле печондестам, дӯстони азиз. Хай шумо медонем бисёриётон чӣ хел мепечонанд галупси бо капуст. Мондаги капусторам хел сурох карда то майда чаша гирифтам. Ана ҷои капуст агар ғавси бад боша, камтарак мегирем. Подлив барои галупсиё ма тайёр кардам, уже шумода нишон надодум. Пиёзами кубик реза кардам, камтар рӯғанда зер бондум. Сабзира боша айтиёрка гузаронда андохтум. Дар як коса намак, камтарак томат барои обуш ҳамин хел вай кардам. Зер бонидум, камтарак ҷӯшид. Ҳозир дар болои капусто мерезем. Ина бинен, фақат пиёз дора, сабзияй, намак, камтарак томат. Бисёре ки ҳастам бачаҳо, ман обша камтар бисёртар андохтум, боло ба болои ҳамин капусто шава. Ина пилтара 4-5 да мемонем, меҷӯша, пас карда мемонам. Галупсиёи мо аллакай тайёр шид. Пешаи тайёр шиданаш ана мехел зелин пошидум, зелинои заморозка. Ана мехел, дӯстони азиз, галупсии моям тайёр шид. Галупсира ма барои бегаҳа кардам, сабук хӯрай. Дӯстони азиз, боқӣ дар паноҳи Худо боше. Худо ёру мададгоратон то видеои оянда.